Дуруд, дӯстони азиз, барномаи «Нуқтаи назар» аст ва мо дар барномаи имрӯза оид ба фармоишҳои иҷтимоии давлатӣ суҳбат хоҳем кард, ки соли 2008 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фармоишҳои иҷтимоии давлатӣ ба тасвиб расид ва мо мутахассисон ва коршиносонро ба барнома даъват кардем. Ҳузури шуморо хайрамақдам мегӯям ба барномаи «Нуқтаи назар». Суоли нахустин аст, ки аслан фармоишҳои иҷтимоӣ аз ҷониби кӣ ба ташкилотҳои ҷамъиятӣ пешниҳод мешавад? Мақсади қонуни мазкур, самтҳои фармоишҳои иҷтимоии давлатӣ, ин яке аз масъалаҳои хеле хуб ва ман итминони комил дорам, ки дар ин масъала бисёр аз вазорату идораҳо, мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ, ташкилотҳои байналмилалӣ, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳоло маълумоти зиёдӣ надорам, чунки мақсади асосии қонун дар бораи фармоиши иҷтимоии давлатӣ ин самаранок истифода бурдани маблағҳои давлат дар низоми иҷтимоӣ ҳаст. Низоми иҷтимоӣ гуфта, мо танҳо, масалан, қисмати хизматрасонии иҷтимоиро дар назар надорем. Низоми иҷтимоӣ хеле фарох аст ва асосан низоми ҳифзи иҷтимоӣ номида мешавад. Ва қонуни мазкур ва фармоиши қонун дар бораи фармоиши иҷтимоии давлатӣ дар тамоми самтҳои низоми ҳифзи иҷтимоӣ амалӣ шуданаш дар кор аст. Масалан, пеш аз ҳама қонун мегӯяд, фармоишҳои иҷтимоӣ дар кадом самтҳо бояд амалӣ шаванд: ин илм, маориф, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ, ҷавонон, ҷавонон, варзиш, шуғл, ин ҳолатҳои фавқулода, ҳифзи ҳуқуқи занон, ин такя ба оилаҳои дар ҳолати душвор зиндагӣ қарор дошта, ин баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон, ин омода намудани шаҳрвандон дар ҳолатҳои фавқулода, ин бартараф намудани оқибатҳои фавқулода, оқибатҳои табиӣ, ин масъалаи асосии дастгирии ҷавонон дар самти варзиш, дастгирии ҷавонон дар самти илм, дастгирии ҷавонони олимони ҷавон. Ин як матраҳи хеле калон ҳаст, ки бояд имрӯз дар тамоми самтҳое, ки дар низоми ҳифзи иҷтимоӣ ворид мешаванд, фармоиши иҷтимоӣ амалӣ кунанд. Фармоиши иҷтимоӣ давлатӣ дар асоси маблағҳои буҷетӣ, ки аз тарафи давлат маблағ ҷудо карда мешавад, дар асоси маблағҳои ғайрибуҷетӣ, дар асоси маблағҳои эҳсонкорон ва дигар ташкилотҳое, ки дар самт низоми ҳифзи иҷтимоӣ фаъолият мекунанд, ба он ташкилотҳо, ҷамъиятҳои ин маблағҳо пешбинӣ карда мешавад, ғайри тиҷоратӣ бошад ва низоми ҳифзи иҷтимоиро дастгирӣ намояд. Ва мусаллам аст, ки ҳанӯз аз соли 2009 дар собиқ Вазорати меҳнат ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва имрӯз дар Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳуристон амалӣ шуда истодааст. Аз маблағҳое, ки дар соли 2009 ҳамагӣ 2 миллион буданд, имрӯз барои фармоиши иҷтимоии давлатӣ аз тарафи буҷети давлат 17 миллион сомонӣ барои фаъолияти ташкилотҳои ҷамъиятии ғайри тиҷоратие, ки дар бештар хизматрасонии иҷтимоӣ ба шаҳрвандоне, ки ниёз доранд, аз он ҷумла маъюбон, пиронсолон ва дигар категорияе, ки эҳтиёҷоти худро бе кӯмаки ташкилоте ё шахсе ё эҳсонкорӣ баровардан, бар ҳамин тараф ба ҳамин тартиб амалӣ шуда истодааст. Шумо гуфтед, аз соли 2009 аллакай дар Вазорати тандурустӣ ин таҷриба амалӣ мешавад. Чӣ гуна буд, вақте ки аввалин бор ин корро шумо роҳандозӣ кардед? Таҷрибаҳо чӣ гуна буд, чӣ натиҷа дод? Гап дар бораи он меравад, ки агар ин таҷрибаи мо таҷрибаи муваффақ намешуд, мо имрӯз ба 17 миллион омода намерасидем. Яъне ки дар он давра мо ҳамагӣ доштем чор, шашта ташкилот, имрӯз 59-та ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар асоси фармоиши иҷтимоии давлатӣ, дар асоси маблағҳои буҷетӣ кору фаъолият кардаастанд, ба аҳолӣ хизматрасонии иҷтимоии самаранокро амалӣ карда истод. Мақсади асосие, ки ҳамин фармоиши иҷтимоии давлатиро лоиҳааш таҳия кардани баровардани собиқ Вазорати меҳнат, ин муайян намудани хизматрасонии иҷтимоии алтернативӣ нисбат ба хизматрасонии иҷтимоӣ, ки аз ҷониби давлат мешавад, яъне ки барои баланд бардоштани сифати хизматрасонии иҷтимоӣ ва пайдо намудани рақиб, ки хизматрасонии иҷтимоӣ бояд баландтар. Барои ҳамин хусус ва кам кардани муассисаҳои иҷтимоии давлатӣ. Яъне имрӯз бисёр вақт мо мебинем, ки ба муассисаҳои иҷтимоӣ кӯдакони маъюб, аз падару модар маҳрум шуда, дар муассисаи иҷтимоӣ ҷойгир мекунанд, падарон, модарони пиронсола дар муассисаҳои иҷтимоӣ ҷор мекунанд. Ба хотири оне ки барои шахс, барои инсон, аз ӯ, барои ӯ оила аз ҳама чиз беҳтар аст, барое ки дар оила мондани ҳамин шахси ниёзманд, ба ҳамин хотир ҳамин қонун дар бораи фармоиши иҷтимоии давлатӣ таҳия ва тасдиқ карда шуд. Ба қонун боз ҳаст низомномаи намунавӣ дар бораи озмун, гузарондани озмун оиди хариди хизматрасонии иҷтимоӣ, ки ин қарори ҳукумат қатъӣ қабул шудааст ва дар асоси озмун ин озмунҳо мегузаранд. Ташкилотҳои ҷамъиятӣ, ки ғайритиҷоратӣ, озмунҳо иштирок мекунанд ва дар назди ман шахсе ҳаст, ки бевосита дар ин озмунҳо ғолиб омадааст ва чандин сол ҳаст, ки дар фармоишҳои иҷтимоии давлатӣ иштирок мекунад ва маблағҳои ӯро барои хизматрасонии яке аз қишри аҳолӣ пешниҳод карда истодааст. Ман мехостам назари шуморо бифаҳмам. Вақте ки шумо дар озмун иштирок мекунед, кадом талаботҳоро риоя мекунед ва дар асоси чӣ шумо ғолиб мешавед? Албатта, дуруст қайд кардан, муаллима дуруст қайд карданд, ки ҳар як ин ки дар асоси қонун ҳаст, тартиботи муроҷиат дорад, эълон ҳаст, озмун аст. Эълон дар куҷо ба нашр? Албатта, ин дар рӯзномаҳо мешавад, маҷалло мешавад, дар ҷумҳурият мешавад ё ки газетаи «Садои мардум». Албатта, дар рӯзномаҳои расмӣ аст, эълонҳо мешавад ва он нафарон, он ташкилотҳое, ки барои иштирок намудан, яъне ки қудрати худро, тавоноии худро, потенсиали ташкилоти худро фаҳмида, дониста ва мехоҳад, ки иштирок кунад, ин кушод озмун аст, иштирок мекунад ва он талаботи барои пешниҳод кардани ҳуҷҷатҳо, албатта, ин дарҷ шудааст, ҳар як ташкилот дастрас мекунад ва мувофиқи он талаботҳои иштирок дар озмун ҳуҷҷат пешниҳод мекунад ва иштирок мекунад. Ва дар ҳолате ки ба ғолибият ба даст овардан ё ки ғолиб шудан, албатта, он аз рӯи он таснифоте ки ҳаст, аз рӯи он барномаҳое ки бояд хизматрасонӣ дар марказ ба роҳ монад, роҳандозӣ мекунад ва ба он талаботҳо мувофиқат мекунад. Мо ташкилоти ҷамъиятии «Нерӯбахш» ҳастем. Тӯли 4 сол мешавад, ки дар ин озмунҳо иштирок мекунем ва фаъолиятро дар ноҳияи дурдаст, яъне Носири Хисрав, ба роҳ монда истодаем. Ва чӣ хеле ки муаллима қайд карданд, ки дар он ноҳияҳои дурдасте ки имконияти пешниҳод кардан ё ки аз худ кардани хизматрасонии иҷтимоӣ ба ин ё он қишри аҳолӣ, дар мисоли мо ин шахсоне ки дар он оилаҳо, оилаҳое ки шахси маъюбият дошта доранд, кӯдакони маъюбият дошта доранд, оилаҳое ки дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд ва ба кӯмак ва дастгирии шахсе ё ташкилоте ниёз доранд, мо дасти кӯмак дароз мекунем ва фаъолиятро ба роҳ мемонем. Ва ҳамасола на кам аз 100 нафар бошандагон ё ки гирандагони хизматро мо фаро мегирем. Гуфтан ба маврид аст, ки инам яке аз имкониятҳое аст, ки дар он ҷойҳое ки даст намерасад, имконият нест, ба он тарзе, ба он мафҳуми, он қадаре ки мо бояд ки хизматрасонӣ карда бошем, ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳамроҳ мешаванд ва дар ҳамбастагӣ, дар якҷоягӣ бо сохторҳои давлатӣ, дар мисоли мо бо Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ва бевосита Агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, ки бевосита ин корро роҳбарӣ мекунад, роҳандозӣ мекунад, дар якҷоягӣ фаъолият мекунем. Шумо чанд бор фармоиши давлатӣ гирифтагӣ ҳастед? Ташкилоти мо аз соли 2022 инҷониб дар озмунҳо иштирок мекунад ва хушбахтона фаъолиятро пеш бурда истодаем. Гирифтед ягон бор? Албатта, албатта. Дар кадом самт? Пешниҳод намудани хизматрасонии иҷтимоӣ ба кӯдакони дорои маъюбият, кор бо волидайн ва кор бо оилаҳое, ки дар ҳолати душвории зиндагӣ қарор доранд. Панҷ намуди хизматрасониҳо аст, ки дар доираи он, вақте ки шартнома баста мешавад бо Вазорати меҳнат ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ, бо Агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, дар он ҷо кадом намуди хизматрасонӣ мо уҳда мекунем, кадом мутахассисро мо дорем ва кадом намуди хизматрасонӣ мо пешниҳод карда мехоҳем, мо дарҷ мекунем ва раванд. Дар ҳамин раванд шартнома баста мешавад ва он уҳдадорие, ки мо ба уҳда гирифтем, мо амалӣ мекунем, иҷро мекунем. Ҳамҷо як чиза қайд кунам, ки фармоиши иҷтимоии давлатӣ, озмуни фармоиши иҷтимоӣ ҳар сол Озмун эълом карда мешавад. Аслан дар доираи қонунгузорӣ гуфта мешавад, ки пеш аз оне ки Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ дар бораи фармоишҳои иҷтимоӣ озмун эълом кунад, бояд ки вай омӯзад, мониторинг гузаронад, ки дар кадом самт душвориҳо ба роҳ омада истодаанд. Чӣ ки муаллима қайд карданд, хусусан имрӯз масъалаҳои шаҳру ноҳияҳои кӯҳистон, роҳ дур, ки масалан дастрасии давлат он қадар ба онҷо нест, мутахассисон аз ҳамин мо аз ташкилотҳои ҷамъиятӣ истифода мебарем, ки масалан кӯмак расонида шавад. Инҷо ман як чиз қайд карданӣ ҳастам, ки масалан ташкилотҳои ҷамъиятӣ инҷо на танҳо дар масъалаи хизматрасонии иҷтимоӣ ба як категорияи маъюбон, пиронсолон, инҷо ман гуфтам, ки дар кадом самтҳо шудан, хусусан масалан оилаҳои камбизоат, кӯмак расондан ба ин оилаҳо, ёфтани барномаҳои гуногун аз камбизоатӣ баровардани оила, расондани кӯмакҳои, дастгирӣ намудан ӯ дар масъалаи пешниҳод намудани ҳуҷҷатҳо барои гирифтани ин кӯмакҳо, кӯмак кардан ба ин оилаи камбизоат ҷиҳати дарёфт намудани ҷойи кор бо воситаи шуғл, пайваст намудани ӯ барои касбомӯзии нисбате ки ва ягон касбе ки бозоргир ҳаст, ин касбро омӯзад бо воситаи Агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ. Яъне ки касбҳои бозоргир ҳастанд, ки шахс метавонад, ки бо ҳамин роҳ худаш аз ҳолати камбизоатӣ барорад. Яъне ки ин хеле масъалаи фарох ҳаст. Ва як чиза ман дар ҳаминҷа қайд карданӣ ҳастам, ки дигар вазорату идораҳое, ки дар ҳамин самти дар шохаи низоми ҳифзи иҷтимоӣ ворид шудааст, бояд ки ҳамин таҷрибаи Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоиро гиранду вайҳо худаш ҳам дар масъалаи фармоишҳои иҷтимоӣ барои маблағ дарёфт кунанд, масалан аз аз грантҳо, аз ино истифода бурда. Дар он сурат мо метавонем, ки масалан кулли низоми ҳифзи иҷтимоиро ба як мароми дурусту устувор ба роҳ монем. Яъне бо ин роҳҳо бояд ки мо одаморо кӯмак расонем, ки аз ҳолати камбизоатӣ бироям. Гарчанде ки мо дар бораи камбизоатӣ гап мезанем, камбизоатӣ ҳам ду намуд мешавад: камбизоатӣ мутлақ мешавад ва камбизоатӣ фақр. Ва мо ҳамин хел кӯшиш кунем, ки яъне бо ҳамин фармоишҳои иҷтимоӣ бошад, бо дигар барномаҳои иҷтимоӣ бошад, ки шахс дар камбизоатӣ, фақр наафтад. Бале, ташаккури зиёд. Хуб, ман мехостам аз шумо суол кунам: дар Кумитаи занон ва оилаи назди Ҳукумати Ҷумҳурии чӣ гуна аст? Оё шумо фармоишҳои давлатӣ доред ба ташкилотҳои ҷамъиятӣ? Умуман бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳамкорӣ ба роҳ монда ҳастед? Албатта ки кумита низ бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҳамкориҳои бисёр зич дорад, аз ҷумла бо ташкилоти ҷамъиятии «Гендер ва тараққиёт», бо ташкилоти ҷамъиятии Лигаи занони ҳуқуқшинос дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки масалан ташкилоти ҷамъиятии «Гендер ва тараққиёт» фаъолони гендериро омода месозад ва дар тамоми шаҳру ноҳияҳо онҳо фаъолияти худро пеш мебаранд ва ҷиҳати омӯзиши дигар занону бонувон дар тамоми минтақаҳо, дар тамоми шаҳру ноҳияҳо фаъолият мекунанд ва онҳоро барои пеш бурдани корҳои худ дар самтҳои гуногун омода месозанд. Мо дар ҳамкорӣ бо ташкилоти ҷамъиятии Лигаи занони ҳуқуқшинос бошад, як қатор омӯзишҳоро дар бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, бо сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, аз ҷумла судяҳо ба роҳ мондаем, ҷиҳати дар вақти баррасии масалан парвандаҳо ҳамин самти ҳассосияти гендерӣ низ ба инобат гирифта шавад. Боз бо ташкилоти ҷамъиятӣ ҳамсол ба ҳамсол дар тамоми шаҳру ноҳияҳо, аз ҷумла дар минтақаи Хатлон, Суғд ва Бадахшон, инчунин ноҳияҳои дурдасти кишвар, ҷиҳати омӯзонидани духтарон ва аз оилаҳои камбизоат ҳамкориро ба роҳ мондаем, ки онҳоро дар самти соҳибкорӣ дар қисмати аввал омӯзиш медиҳанд ва дар қисмати дуюм бошад, барои пеш бурдани фаъолияти соҳибкорӣ роҳандозӣ менамоянд ё ин ки роҳнамоӣ менамоянд. Ташаккур зиёд. Яъне ҳузури ташкилотҳои ҷамъиятӣ дар корҳои шумо бисёр ҳам муфид аст, чун корҳои шуморо осон мекунад. Бале, инчунин қайд кардан ба маврид аст, ки дар назди Кумитаи кор бо занон ва оила назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон грантҳои Президентии Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият мекунанд, ки бо ташаббус ва дастгириҳои Пешвои муаззами миллат муҳтарам ҷаноби олӣ. Эмомалӣ Раҳмон санаи 6 март, ки дар баромади худ қайд карданд, миқдори анамин грантҳои президентӣ ба 3 баробар баланд бардошта шуд, яъне миқдори маблағ аз 5 миллион ба 15 миллион расид. Ва ана ҳамин ташкилотҳои ҷамъиятӣ ҷиҳати омода намудани занон барои боз ҳам васеъ гардондан ва пеш бурдани фаъолияти соҳибкории худ дар самтҳои гуногун, дар дилхоҳ самтҳо бисёр ҳам назаррас аст. Онҳоро омода менамоянд, курсҳои омӯзишӣ мегузаронанд ва ин занон аллакай бо як омодагии хос том омада ба кумита муроҷиат мекунанд, соҳиби грантҳои президентӣ мегарданд ва фаъолияти худро пеш мебаранд. Ташаккури зиёд. Хуб, дар соҳаи кор бо ҷавонон чӣ гуна аст фармоишҳои давлатӣ? Дар масъалаи ҳамкорӣ бо ташкилотҳои ҷамъиятӣ ман қайд карданӣ ҳастам, ки Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар зерсохторҳои худ якчанд ташкилоти ҷамъиятӣ дорад, аз ҷумла ташкилоти ҷамъиятии пайравони Пешвои миллат, ташкилоти ҷамъиятии Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон, ки онҳо ҳам дар дастгоҳи марказии кумита, дар раёсатҳои ҷавонон ва варзиш дар шаҳру ноҳия, ҳамчунин дар назди ҳамаи бахшҳои 60 шаҳру ноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ташкилоти ҷамъиятии Иттифоқи ҷавонони Тоҷикистон ва ташкилоти ҷамъиятии пайравони Пешвои миллат низ фаъолият мекунад, ки онҳо дар ҳама самтҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ низ кӯмаки худро мерасонанд. Аз ҷумла дар баргузории интихоботи парлумонӣ санаи 2 марти соли 2025 саҳми анамон волонтёрон ва аъзоёни ташкилоти ҷамъиятии Иттифоқи ҷавонон ва пайравони Пешвои миллат низ хеле зиёд буд дар масъалаи кӯмак расондан. Хуб, ҳамзамон қайд карданӣ ҳастам, ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми федератсияҳои варзишие, ки фаъолият мекунанд, онҳо ташкилоти ҷамъиятӣ ба ҳисоб мераванд ва барои баргузории чорабиниҳои солимгардонии варзишӣ онҳо пайваста бо Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш фаъолияти зичро ба роҳ мемонанд ва кумита бо онҳо ҳамарӯза дар фаъолияти зич бо онҳо қарор дорад. Фармоиш мегиранд аз шумо? Бале, фармоиш дар Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи як банди барномаи давлатии тарбияи ватандӯстӣ ва эҳсоси масъулияти шаҳрвандӣ пешбинӣ шудааст. Ин ҳамагӣ 10 грантро барои ташкилотҳои ҷамъиятӣ пешбинӣ кардааст, ки ҳамасола тибқи эълон онҳо дар бо воситаи васоити ахбори омма эълон карда мешаванд ва ташкилотҳои ҷамъиятӣ бо риояи талабот ва муқаррароте, ки пешбинӣ шудааст, ҳуҷҷат супорида, аз ин грантҳо низ истифода мебаранд. Чӣ қадар маблағ ҷудо мешавад? Ҳамагӣ 100 000 сомон пешбинӣ шудааст, ки барои 10 ташкилоти ҷамъиятӣ он пешбинӣ шудааст. Инчунин Фақат 10 ташкилоти ҷамъиятӣ байни худ озмун баргузор мекунанд? Не, не, интихоб Интихоб дар ихтиёри шумо аст? Дар ихтиёри мо. Аз вақти баргузории эълон чанд нафаре, ки масалан ҳуҷҷат пешниҳод мекунанд, мо онҳоро қабул мекунем ва комиссияи баррасӣ 10 нафарро муайян мекунанд ва 10 нафар соҳиби грантҳои пешбинишуда мегарданд, ки онҳо дар самти баланд бардоштани ҳисси эҳтиром ба ватан ва ватандӯстии ҷавонон низ равона карда шудааст. Ташаккури зиёд. Хуб, дар қонунгузорӣ омадааст, ки ташкилотҳои ҷамъиятие, ки фармоишро мегиранд, онҳо метавонанд, ки нафари сеюмро низ барои кори худ пайваст кунанд. Ана ин равандаш чӣ гуна сурат мегирад? Қонун маҳдуд накардааст дар масъалаи иштирок кардан дар озмунҳо ва ғолиб омадан дар фармоиша мегиранд, як кас дигара метавонанд, ки якчанд ташкилот як масъаларо, як фаъолиятро ба роҳ монанд, чунки аслан фармоиши иҷтимоӣ ва иштирок дар озмун дар асоси фармоиши Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ба амал меояд. Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вақте ки эълон озмунро эълон мекунад, дар он ҷо шарту шароитҳо масалан мемонанд, ки дар кадом самт бояд фаъолият имсол ҷорӣ карда шавад, кадом самт масалан мо имконияти давлат камтар дорад, шумо ҳамин самт. Эълон аз тарафи Вазорати тандурустӣ мешавад ва мавзӯи иҷрои фаъолият ҳам аз тарафи вазорат муайян мешавад, чунки дар давоми сол, вақте ки фармоиши иҷтимоии давлатӣ озмуну ғолибият мебаранд, ташкилоти ҷамъиятӣ фаъолият мекунад, Вазорати тандурустӣ сохтори худаш Агентии давлатӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ дорад, ки иҷрокунандаи тамоми Санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар нисбат ба хизматрасонии иҷтимоӣ аст ва агентии давлатӣ дар мобайни як сол ду бор мониторинг гузаронда мешавад ва аз хизматрасониҳои иҷтимоие, ки ташкилотҳои ҷамъиятӣ мерасонанд ба аҳолӣ, ва дигар мушкилотҳое, ки дар ҷомеа ҳастанд, мебинад. Ва дар даврае, ки вай маълумот пешниҳод вазорат ин самтро меомӯзад ва дар ҳамон самт метавонад дар фармоиши иҷтимоӣ ин мавзӯъро баргузор кунад ва ин мавзӯъ метавонад ва шаффоф аст, ҳар кас метавонад. Бештар дар кадом самтҳо ниёз дорад вазорат? Имрӯз масъалаҳои зиёдем, ки масалан танҳо маъюбӣ, имрӯз масъалаи пиронсолон ҳам яке масъалаҳои асосӣ шуда истодааст, чунки таҳқиқотҳои илмӣ гузаронда шудаанд ва нишон медиҳанд, ки дар соли 2030 12,3% аҳолии мо аҳолии пир аст, яъне аз 65 боло ҳаст ва ба ё ҳам ба хизматрасонӣ, ба нигоҳу бин ва дигар чизҳо ниёз доранд. Барои ҳамин самте, ки расондани чунин кӯмакҳо зиёд аст. Фармоишҳое, ки гирифтед, ягон мисол оварда метавонед, чӣ гуна кӯмакҳо расондед ва киҳо расондед ва чӣ гуна буд? Чӣ хеле ки қайд кардам, мо дар ноҳияи Носири Хисрав хизматрасонӣ мекунем ва дар гирандагони хизматрасониҳои маркази мо оилаҳое ҳастанд, ки кӯдаки маъюб доранд ва дар ҳолати душвори зиндагӣ қарор доранд. Ва мисоли оддӣ он аст, ки волидайн кӯдаки маъюб дорад, кӯдаки майда дорад ва наметавонад, ки худаш рушд ёбад, ба кор таъмин бошад, яъне ки барои нигоҳубини фарзанд машғул ҳаст ва дута, сета фарзанд дорад ва дасташ намерасад барои рушди худаш, сайқал додани дониши худаш, бо ҷои кор таъмин шуданаш, иқтидораш, касбияташ намерасад, ки ба кӯдаки худ кӯмак расонад. Дар ин ҳолат кормандони иҷтимоии мо чӣ кор мекунанд? Албатта, барои оне ки ба як нафар кӯмак кардан, ба оила ворид шудан дар кор ва муҳити иҷтимоӣ вай омӯхтан дар кор, ҳар як нозукиҳо, ҳар як проблемаи аз дарун ворид шуда омӯхтан дар кор, ки масъаларо фаҳмем, ки дар куҷо аст ва дар ҳамон сатҳе, ки мо қарор дорем, чӣ тавр метавонем ба ин оила кӯмаки худро расонида бошем. Бигузор равонасозӣ бошад, бигузор дар ҳамбастагӣ бо дигар ниҳодҳо бошад, бигузор як маслиҳат бошад. Ҳама соҳаҳое, ки ҳамон оила дар ҳамон самтҳо мушкилӣ дучор шудааст, мо ворид мешавем. Мо бисёр вақт мегӯем, ки корманди иҷтимоӣ як шахсияти универсалӣ аст. Вай ҳам педагог ҳаст, ҳам юрист ҳаст, ҳам психолог аст. Вай ҳама тарафа мутахассисе аст, ки вақте ки ворид шуд бар оила, вай ҳама самтан омӯхта кӯшиш мекунад, ки дар ҷое, ки худаш қарор дорад, ва бо ҷалби дигар мутахассисон аз дигар соҳаҳо ҷалб карда, дар якҷоягии маҷмӯӣ шахсан дар як оила, як проблемаи ҳамун оила, як дар мисол як оила ҳамунда барои кӯмакаш кардан. Чӣ натиҷаҳо дод корҳое, ки шумо кардед? Натиҷаҳо дар мисоли худам гӯям. Марҳамат. Натиҷаи кори иҷтимоӣ, ки ҳаст, акун ман, албатта, ман дар бораи фаъолиятам мегӯям, ин худи манам, яъне натиҷаи кори иҷтимоӣ аст. Маъюбияти худам аз хурдӣ ҳаст. Мутаассифона гӯям, дар солҳои мо чунин ниҳодҳо набуд, чунин хизматрасониҳо набуд. Ман бисёр вақт дар бисёр чорабиниҳо мегӯям, ки бахилӣ дорам, кам кам бахилӣ мебиёяд. Ба кадом маъно ки рашк мебиёяд, намедонам, чӣ хел ози баён кунам, ки модари ман чунин имкониятҳо надошт. Вақте ки ман хурд будам, чунин имкониятҳо, чунин марказҳо, чунин сохторҳо набуд, ки шояд ман айни замон ман дар дигар ҷо қарор медоштам, шояд модари ман он мушкилотҳое, ки гузашт, намегузашт. Ва айни замон он ниҳодҳо, он марказҳо, он имкониятҳое, ки давлати мо муҳайё кардааст, он ҳамин худи ҳамин қонун, инам як имконияте аст, ки марҳамат ҳаст, гиру истифода бар, ҳама механизмош ҳаст, марҳамат. Охирон натиҷаи мо чи аст? Яъне ки ҳамун шахсият, ҳамун оилае, ки ҳамун гурӯҳи осебпазире, ки ниёзманде, ки ниёз дорад ба ин ё он дастгирӣ, бо дастгирӣ ёбад ва он бо тамоми, албатта, ва ин дар навбати худ барои рушди ҷомеаи худмон, ҷомеаи иҷтимоӣ шуданамон ва ҷомеаи солим сохтани худамон. Кӯмак. Хуб, ташаккури зиёд, ки ба барнома омадед, фикрҳои худро гуфтед. Ҳадафи мо аз ҷамъ овардани мутахассисони соҳаи гуногун ин аст, ки таҷрибаҳоро дубадал шавад, аз таҷрибаҳои якдигар биомезиму дар пеш бурдани Тоҷикистони азиз, дар бартараф кардани мушкилоти ҷой дошта саҳм гузорем. Хаста набошед, ташаккури зиёд. Ва дӯстони азиз, мо ҳамин ҷо ба интиҳои барномаи «Нуқтаи назар» расидем. Ба шумо рӯзгори хуш таманно дорем. То дидори дигар сарбаланд бошед.